салом бинандагони гиромӣ. барномаи оинаи тамаддун аст аз телевизиони тоҷикистон манзури шумо. албатта тамаддун таърих як саҳифае ҳаст ки миллат халқ аз он сабақ мегирад, меомӯзад гузаштаи худро ва ин донишҳоро, ин бинишҳоро дар имрӯз корбаст мекунад ва ҳамзамон дар таррезӣ намудани нақшаҳо барои рушди оянда. воқеан тамаддун оинае ҳаст ки ҳақиқатнамо. ба ин манзур ҳоло суҳбате дорем бо давлатшоҳ маҳмудов, омӯзгори донишгоҳи давлатии омӯзгории тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ. дар он хусус ки имрӯз дар шароити гуфтугӯи тамаддунҳо, омӯзиши таърих, рӯ овардан ба саҳифаҳои дурахшон ва тираи таърих чӣ аҳамият дорад ва ҳамзамон иқдоми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати тақдими китоби тоҷикон ба ҳар як хонаводаи тоҷик дар ин шабрӯз чӣ муҳимият дорад. хуш омадед ба студия. ҳамон гуна ки медонем, асри 21 асри иттилоот аст ва ба истилоҳ тамаддуни иттилоотӣ салтанат дорад. ҳамчун таърихшинос муҳимияти рӯ овардан ба омӯзиши таърихро дар ин ҷаҳони муосир дар чӣ мебинед ки ин зарурат ва муҳимият бар он водор месозад ки мо бо чашме нигаҳ кунем ба таърих, ки аз хатоҳо ҳазар кунем, такроран бар ғалат содир нашаванд ва он омилҳо, он чораҳое ки ба рушд сабаб мешаванд, аз онҳо дар имрӯз корбаст кунем. бале, ташаккур, бисёр хуб қайд карде. дар воқеъ ҷаҳоне ки имрӯз мо зиндагӣ дорем тазодҳои хеле зиёд дорад ва дуруст аст ки имрӯз набардҳои иттилоотӣ дар авҷи аъло ҳастанд ва ман фикр мекунам ки дар чунин як муҳит, дар чунин як фазо танҳо нейрӯҳои ақлонӣ ва нейрӯҳое ки бо хирад, бо маърифат, ошноии комил доранд, ошноии амиқ доранд, чира даст шуда метавонанд. бале. ва бо дар назар дошти ин, давоми солҳои соҳибистиқлолӣ як қатор ина як силсила иқдомҳое аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон пиёда гардид ба хотири шинохти миллат, ба хотири ташаккули худшиносии миллӣ, ба хотири тарғиби ҳамин маърифат ва тақдими китоби тоҷикон ба ҳар як хонадони тоҷику тоҷикистонӣ. ин идомаи ҳамин силсила иқдомҳо буд. ва рӯй овардан ба таърих, рӯй овардан ба мутолиаи асарҳои таърихии миллат дар шароити кунунӣ метавонад ки моро бо донишҳо, бо иттилооти илмии, таърихӣ, фарҳангӣ мафкураи моро, андешаи моро бой гардонад, бисозад. дар маҷмӯъ. бале, дар маҷмӯъ бисозад. яъне як тафаккури нави таърихиро бисозад ва як андеша, як шуъури нави миллиро дар қалби мо, дар равони мо парвариш бидиҳад ва мо тавассути он аллакай метавонем ки дар чунин гирӯдорҳои бисёр пурталотуми зиндагӣ аз худ, аз муқаддасоти худ, аз арзишҳои худ бо ҳар роҳу василае ки бошад дифоъ кунем. ва дуруст аст ки таърих ин оинаи рӯзгори мост. таърих ин оинеест ки мо тавассути он худро, гузаштаи худро, шебу фарозҳое ки дар тӯли таърих мо ин шебу фарозҳоро қадам зада тай намудем, онро чун оина мусаффо мебинем ва ин диданҳо, ин шуниданҳо, ин таҳлил карданҳо ман гумон мекунам ки барои инсоне ки, барои фарде ки, барои халқе ки, барои як миллате ки зарраи агар дар андеша ва рӯшангароӣ бошад, сабақ медиҳад. яъне мо метавонем ки агар як нигоҳи
ибратомӯз ба таърих дошта бошем, сабақ омӯхта метавонем, ибрат гирифта метавонем, имрӯзи худро месозем. ба гузаштаи худ эҳтиром арҷ мегузорем ва ба оянда нигоҳи сабз, нигоҳи нек дар замири мо парвариш меёбад. яъне бедирӯз имрӯз намешавад ва бе имрӯз фардо намешавад. ва аз ҳамин саҳфаҳои таърих бояд дуруст ва хеле хиратмандонаву саривақтӣ истифода кард. ман гумон мекунам он сухане ки рӯдакии бузургвор мегӯяд ки бирав зи таҷрибаи рӯзгор баҳра бигир ки баҳри дафъи ҳаводисро ба кор ояд, беҳтарин таҳлили ҳамин таърих аст. ҳар ки номӯхт аз гузашти рӯзгор низ номӯзад зи ҳеҷ омӯзгор. бале, ягона, яъне таърих бо такя ба ҳамин ҳикмат беҳтарин омӯзгори мост. ва устод айниал як сухани хуб доранд, ҳангоми навиштани романи ғуломон мегӯянд мо бояд аз таърих чунон истифода барем ки он тавонад ки барои ояндаи дурахшон ба мо чун силоҳ истифода шавад. яъне хидмат кунад. яъне миллатҳои мутамаддин, миллатҳои тамаддунофар ҳама вақт мо вақте ки саҳифаҳои таърихро бахусус китоби тоҷиконро варақ мезанем, мушоҳида мешавад ки ҳамин гуна миллатҳо доим яроқашон, аслиҳашон қалам будасту, хират будасту, яъне рӯзгоре будааст ки ибратомӯз аст, аз ҷумла худи тоҷикон. аммо дар тамоми ҳамин ба истилоҳе ки шумо гуфтед шебу фаросҳо мо тавассути қалами худ, тавассути хотираи таърихии худ, тавассути номуси миллии худ аз худ дифоъ кардем дар қалби кӯҳистони худ. агарчанде ки моликиятамон аз даст додем, шаҳрҳоро тасхир карданду гирифтанд, аммо ҳамон номусу ҳамон ғурури миллию ҳамон қалами пурзеҳну ҳамон ақли буро ки буд, тоҷикон тавонистанд ки дар ҳама марҳилаҳои таърихӣ дифоъ кунанд аз худ, боз соҳиби давлат шудем, боз имрӯз ному дорем. фарҳанги тоҷик, тамаддуни мардуми тоҷик бо вуҷуди ин қадар ҳуҷумҳо таназзул наёфт, балки комилтар шуд, пурратар шуд ва ба дигар фарҳангҳо таъсир кард, тасхир кард. китоби тоҷикони бобоҷон ғафуров ба мо чӣ медиҳад? маънавиёти бой, хотираи зинда кардани хотираи таърихӣ ва як фаҳмиши дигарро талқину ташвиқ мекунад ки мо аз куҷо омадем. яъне инсони бо фарҳанг, инсони асли 21 бояд бидонад ки ӯ аз куҷо омад, барои чӣ омад, барои кадом пиёда кардани кадом мақсадҳо, ҳадафҳо инҷо омад, ба куҷо меравад. пас аз ӯ насле ки пас аз ӯ мебиёд, бо кадом амали ӯ аз замони ӯ ифтихор дошта бошад. ҳамон тавре ки имрӯз мо аз гузашти худ ифтихор дорем ва фарҳанги бисёр пурғановате ки эшон барои мо мерос гузоштанд, ona мо дар шароити кунонӣ ҳифз бояд кунем ва барои онҳое ки баъди мо меоянд ина ҳамчун арғувон ба эшон тақдим кунем. яъне вақте ки мо китоби тоҷиконро ба таври дақиқ, ба таври илмӣ бо як ҳисси ифтихорангез варақ мезанему мутолиа мекунем, ман фикр мекунам ки ҳамин гуна фаҳмишҳоро дар қалби мо, агар боз бо шарте ки вақте ки мо бо як ҳисси бисёр пурмуҳаббат ба китоб назар меафканем, вақте ки китобро ҳазм карда метавонем, вақте ки он ҳазм мешавад, ҳарфи он ҳазм мешавад, як саҳифаи қаҳрамонӣ, як фарзанди тоҷик дар тӯли таърих ба воситаи мутолиаи дақиқ мо онро дақиқ, яъне ки таҳлил карда метавонем, мазмуну моҳияти онро дарк карда метавонем, он замон дар вуҷуди мо анамон ҳисси ифтихори миллӣ пайдо мешавад. шумо бинед имрӯз дар ҷаҳони муосир баъзе халқҳое ҳастанд, баъзе миллатҳое ҳастанд ки аз таърихе ки дар ҳақиқат таҳриф намуданд, таҳрир намуданд, барои худашон сохтанд, имрӯз чӣ гуна асарҳо меофаранд, романҳо, очеркҳо ва дар заминаи он филмҳое месозанд ки имрӯз то ҷое тасхир кардааст баъзан олами фазои маҷозию иттилоотӣ баъзе аз давлатҳоро, дар худи мо ҳам ҳамин аст. яъне ин чизе ки мо дорем, он чизе ки табиатан мо дорем, таъриф нашудааст, он моли ҳақиқии воқеи мо аст ки муаррихони на танҳо мо берун аз ҳудуди тоҷикистон, берун аз ҳудудҳои мо муаррихону кишваршиносони зиёде буданд, сайёҳоне ҳатто буданд ки ба таърихи мо, ба тамаддуни бои мо ишораҳои бисёр илмию саривақтӣ доранд. роҳовардан ба санъати давлатсозии онҳо метавонад ки дар шароити имрӯза моро як нав ба вуҷуди мо, ба рӯҳияи мо як нав ифтихор, як нав фахр, як нав анамон
болидагӣ ра нисбати таърихи миллати худ ба вуҷуд биёрад. ва як нуктаи дигара бояд қайд кунем ки фақат танҳо ба танҳо бо ифтихор ва бо муҳаббат ба таърихро овардан лозим аст. имрӯз мутаассифона азбаски мо омӯзгор ҳастем, баъзан мушоҳида мешавад ки баъзан волидайн ва бархе аз ҷавонони мо ба таърихи мо чандон бо як ҳисси ифтихорангез нигоҳ намекунанд, муроҷиат намекунанд, муносибат намекунанд. вақте ки тасаввур кунед ки ин гуна амал ҳаст, ин гуна муносибат ҳаст, ва метавонад ки дар замири дигар насле ки аз паси оно меояд ҳамин чиза талқин кунад. ва бегонагӣ вақте ки ифтихори миллӣ нест, вақте ки муносибат ба таърихи худ, ба адабиёти худ, ба фарҳанги худ коста аст, дар равони мо, дар ҳамун фазои маънавии мо бегонапарастӣ, бегонашавӣ пайдо мешавад, шакл мегирад. вақте ки сухан сари илм меравад, мехостам дар бораи арзиши илмии китоби тоҷикон суҳбат кунем ки пешвои миллат дар пешсухани худ дар китоби тоҷикон дарж кардаанд ки дар таълифи китоби тоҷикон ё дар навиштани китоби тоҷикон аллома бобоҷон ғафуров сирф ба методи илмӣ такя кардааст ва дар муаррифии дигар халқиятҳо ва миллатҳо бетарафиро ихтиёр кардааст. яъне ин боз ҳам шафофият доштани китоби тоҷиконро дар шинохти таърихи на танҳо мардуми тоҷик, балки дигар халқу давлатҳо ва миллатҳои ин ҳавза ошкор мекунад, собит месозад. дар воқеъ китоби тоҷикони аллома ғафуров ин китоби илмӣ аст ва шаҳрвандони мо ҳам дуруст фаҳманд ки китоби бадеӣ ин сабку, яъне навишти китоби бадеӣ, як асари бадеӣ сабку услуби муайяни худро дорад, барои аҳли зиёи муайян аст. аммо китоби илмӣ ин заҳматталаб аст. ин дар натиҷаи тадқиқу пажӯҳиши хеле зиёд манбаъҳо, сарчашмаҳо, катибаҳо рӯи кор меояд. ва академик бобоҷон ғафуров дар натиҷаи омӯзиши амиқи бештар аз 2000 сарчашмаҳои таърихӣ муддати 30 соли ҳаёташон китоби тоҷиконро навиштанашро ба анҷом расонида. яъне гуфтан мумкин аст ки ин шоҳасар заҳмати 30 солаи муаллиф аст, заҳмати 30 солаи илмии муаллиф аст. ва академик бобоҷон ғафуров албатта гуфтан мумкин аст ки ба таърихи тоҷикон дар замоне рӯ овардан ки замон замони пурҳасос буд, замон замоне буд ки қувваҳое буданд, доираҳое буданд ки як на тиша мезиданд ба решаҳои мо, ба таърихи мо. ва бобоҷон ғафуров ҳам дар ҳамун айём чун як шохстуми миллӣ, чун як фарди бисёр фарзонаи ба номуси миллати мо бархостанду ба воситаи ки ҳоло болотар қалам гуфтем, ба воситаи қалами худ дар майдони ҳарбу зарби ватансозию, ватандорию, давлатсозӣ тавонистанд ки инаму тафаккури таърихии моро бисозанд, офаранд. ва аз ин рӯ он чӣ ки дар китоби тоҷикони ғафуров оварда шудааст, он сарнавишти мо ки дар онҷо мавриди таҳлили амиқи илмӣ қарор гирифтааст, он воқеият аст, он афсона нест, он фасонаву асотир нест. ва дуруст аст ки бобоҷон ғафуров ҳангоми навишти китоб анаму принсипи гуманизмро риоя карда. яъне тарзи ғафуров таърихи моро ба риштаи таҳлил кашиданд ки дар он ҷо таҳқир шудани миллате, халқе, пас задани як фарҳанге, як тамаддуне ба назар намерасад. аммо дар қиёс ба тамаддунҳои дигар, дар қиёс ба фарҳангҳои дигар бисёр мушикофона таърихи тоҷиконро тасвир намуданд ки яъне тоҷикон сарчашмаи ташаккулёбии халқи тоҷик аз кадом қавмҳо ба вуҷуд меояд ва ин қавмҳо аз кадом тамаддун, яъне махсусан тамаддуни орёҳо чӣ гуна об хӯрданд, шохоби кадом дарёи бузург ҳастанд. ина бисёр рӯшан нишон доданд. ҳоло шумо бинед ки замоне ин китоб рӯи кор омад ки дар самти таърих методологияҳои муайян, яъне услубҳои хоси навишти илмӣ роиҷ буданд, аммо бо вуҷуди он бобоҷон ғафуров коре карданд ки ба ибораи мардумӣ насихсӯзад на кабоб кореро анҷом доданд ки яъне ҳам талаботи замони муосир риоя шуд, ҳам ҳақиқати илмӣ рӯи кор омад, ҳам ҳамсояҳо дигар қавмҳое ки таърихашон дар ин ҷо дард шудааст аз ин наранҷиданд. агар ҳамин тоҷикони бобоҷон ғафуровро дақиқ пешназар оварда таҳлил кунем, як маънӣ ҳосил мешавад. бинед мо аз ибтидои таърихи давлатдории худ гуфтам мумкин ки то имрӯз дар ҳақиқат миллати ҷангхоҳ набудем. чиро тараннум мекардем? созишро. вақте китоби
таърихи таълифи китобам вақте назар меафканед ҳамин чиз мушоҳида мешавад. созиш кардан, муросо кардан, дӯстиро тараннум кардан, ба истилоҳи устод Турсунзода дӯстиро ҷустуҷӯ дорем. Али Муҳаммад Муроди як гапи хуб дорад, мегӯянд ки дар набарди обу оташ об қотил мешавад, об бо оташ бисозад нур ҳосил мешавад. яъне мо мардуми нурпарвар будем. хушбахтона имрӯз фарҳанги миллати тоҷик, таърихи миллати тоҷик, тамаддуни миллати тоҷик дар шахси пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон як пуштибоне дорад, як шахсияте қарор дорад дар ҳифзи ин арзишҳо, ки метавон бо ин мавқеъгирии роҳбарияти олии давлат ҳамчун як шахсе ки бо донишҳои илмӣ, ҳамчун як нафаре ки аз ҳувияти миллии худ ифтихор мекунем, ифтихор кард, такя кард ба ин раванд ва аз он умед кард ба ояндаи дурахшони ин давлат, ин миллат, ки воқеан фарҳанги мо фарҳанги ҳамон гуна ки оламгир буд, бо ҳамин шукӯҳ истиқбол мешавад аз ҷониби фарҳангҳои дигар. дуруст аст. хитобаи хеле хуби пурҳикмати роҳбари давлат аст ки фарҳанг ҳастии миллат аст. дар ҳақиқат агар хел қазоват кунем, дар воқеъ фарҳанги мо дар тӯли таърих ки бисёр бой аст ва рукнҳои шохаҳои бисёр дорад, маърификунандаи халқи мо буд ва нигаҳдорандаи миллати мо буд. ва мо агарчанде ки дар қалби коҳам ки будем, ҳамтавре ки устод Бозор Собирам мегӯяд, ҳар куҷоям ки рафтем онҷоро чароғистон кардем, ҳар ғорҳоро чароғистон кардем ва ҳалқаҳои дарсии худро бунёд кардем. ва шумо бинед ки дар тӯли таърих мо ҳама вақт ғолиб будем. парчами ғолибият дар дасти фарзандони миллат буд. дар шахсияти роҳбари давлат фарҳанги мо чӣ тавре ки шумо гуфтед пуштибони худро ёфт. ва имрӯз бинед баъзе аз арзишҳои фарҳангии мо дар сатҳи ҷаҳонӣ, дар сатҳи ниҳодҳои байналмилалӣ эътироф мешаванду муаррифӣ мешаванд, ба самъи ҷаҳониён расонида мешавад. ман дар назар дорам Наврӯз, Чакан, Фалак, Шашмақом ва дигар арзишҳои таърихию фарҳангии худамон. ва имрӯз шумо тасаввур кунед ки ҷаҳониён як нав таваҷҷӯҳ доранд ба ҳамин фарҳангҳо, ба таърихи миллати тоҷик. ва як чизи табиӣ ҳаст. вақте ки мо бо мутахассисони соҳаи ҳамин сайёҳӣ суҳбат кардем, онҳо ҳам иброз доштанд ки мушоҳида мешавад ки дар айёми Наврӯз омадани сайёҳон ба Тоҷикистон бештар мекарданд. ҳамин худаш аллакай як исботи он аст ки мо тавонистем ки бо воситаи муаррифӣ кардани Наврӯзи худ, яъне ҷаҳонӣ кардани Наврӯзи худ, таърихи худамонро муаррифӣ кардем. яъне вақте ки аз ҳамин талаффузи калимаи Наврӯз дар дигар забонҳо, сирф ба забони тоҷикӣ, аллакай ин тасхири фарҳанг аст. беҳтарин. яъне вақте ки инҷо меоянд, онҳо на танҳо бо Наврӯз ошно мешаванд, онҳо бо тамоми арзишҳои фарҳангию таърихии мо ошно мешаванд. оинҳое ки бештар дар айёми наврӯзӣ роиҷ ҳастанд, рӯи кор ҳастанд. яъне акнун пешвои миллатам ман гумон мекунам ки бо дар назардошти дарки моҳияти ҷаҳонишавӣ ва он чизе ки ҳоло гуфтед ки дар ҳақиқат фарҳангҳои бузург, фарҳангҳои хурдро маҳрум месозанд, инро дарк карда, моҳияти ҳаминро дарк карда, пешвои миллат дар шароити кунунӣ бархостанд ва тавассути иқдомҳошон, тавассути шоҳасарҳояшон, тавассути дигар чорабиниҳое ки имрӯз роҳандозӣ шудааст, фарҳанги худро дар дохили худамон ва дар хориҷ таблиғу ташвиқ мекунем, онро муаррифӣ мекунем. ва имрӯз аҳли зиёро вазифа доранд, аҳли зиё, омӯзгорон, умуман аҳли илм, ки дар самти боз ҳам шинохти илмии арзишҳои фарҳангию таърихии худ хизматҳои боз ҳам шоистаеро анҷом бидиҳанд. имрӯз акнун дар ин миёна, дар ин побанди ин масъалаҳо нақши насле ки рӯзгор дидааст, таҷриба дидааст ва нақши муҳити маърифатӣ, яъне мактаб, донишгоҳ ва дар ин миёнҷо нақши падару модар чӣ гуна аст ки имрӯз насли поёнтар, насли хурдсол ки дар доираи шуъури муқаррарии сохтмондодашуда дар ҳифзи арзишҳои миллӣ тарбият ёбад, аз ин иқдом истиқбол кунад ва рӯ орад ба омӯзиши таърихи худ, гузаштаи худ, аҷдоди худ, ниёгони худ, махсусан тавассути китоби тоҷикон. вақте ки мо анамин маърифати худшиносии миллиро дар худ такмил намедиҳем, ба қадру ба неъмати чизи дигар расида наметавонем. яъне яке аз бузургтарин неъматҳо ин ватан аст, ин истиқлол асту ин суботи сиёсию ваҳдат аст. ва
китоби тоҷиконам тақдимаш як ҳадафи дигарашам ҳамин аст. яъне миллат, халқ ва ҳар шаҳрванди тоҷикистонӣ бояд ки ба худаш эҳтиром гузорад, худро бишносад, ба ватанаш муҳаббат дошта бошад, ба сарзаминаш, ба шароитҳое ки дар сарзамини вай ҳаст ва ба хидмати нафароне ки барои муҳайё намудани ҳамин муҳити солим хидматҳо мекунанд ин шабу рӯз. дар шинохти фарҳангу адабиёти худ нақши албатта аҳли ҷамоатчигӣ бахусус зиёён, биби, бобо, падару модар, омӯзгорон бисёр бориз аст. ҳар яке дар алоҳидагӣ як рисолати муайяни худро дорад. нақши оила бисёр нақши калидӣ аст. зеро ки мо медонем ки бисёри вақти масалан як наврас, як ҷавон дар муҳити оила мегузарад. ва вақте ки падару модар чун шахсиятҳое ҳастанд ки аз нуқтаи назари психологӣ барои фарзандон, барои кӯдакон шахсиятҳое ҳастанд ки чун минбарҳои воқеӣ дониста мешаванд. ҳарчӣ ки аз забони онҳо мешунаванд албатта бинед пайравӣ ба он мекунанд. падару модар, бибиҳо, бобоҳо бояд ки аввалан нисбати ҳамин китоб эҳтиром дошта бошад. агар аз ҷониби онҳо китоб тоза карда, тамиз карда дар ҷои муайян гузошта шавад, ҳоло ҳамин ҳаракат ин як нав муносибат карда медонед чӣ қадар ба рӯҳу равони кӯдакҳои мо таъсири мусбӣ мегузорад, таъсири хуб мегузорад. ин бо дар назар дошти вазъи кунунии ҷомеаи ҷаҳонӣ, равандҳои бисёр пуртезу тунду пурихтилофи ҷомеаи ҷаҳонии минтақа имрӯз вақти он расидааст ки мо фарзандонморо аз ҳамин синни хеле кӯдакию наврасию навҷавонӣ дар рӯҳияи миллатдӯстӣ, дар рӯҳияи ватандӯстӣ тарбия кунем, махсусан ба воситаи рӯ овардан ба таърих ва махсусан ба воситаи мутолиаи амиқи китоби тоҷиконӣ ки имрӯз дастрас аст дар ҳар як хона. ҳоло шумо бинед пеши назарам боз як мисоли дигар омад ки замоне буд ки мо масалан донишҷӯи курси як будем, дастрас кардани китоб барои мо мушкил буд. Бисёр мушкил буд. Пештар аз ин боз мушкилтар буд. Устодои мо нақл мекарданд ки вақте ки соли 1972 китоб чоп шуд, мо барои дастрасӣ кардани китоб дар навбат меистодем дар паси мағозаҳои китобфурӯшӣ. тасаввур кунед чӣ қадар дастнорас буд китоб. имрӯз бо ташаббуси роҳбари давлати мо дар ҳар як хонадони тоҷик ҳоло шумо мушоҳида кунед дар баъзе хонаҳо ҳатто 2 нусха китоб ҳаст. мо ин чизаҳо ҳатто мушоҳида кардем. яъне дар як рӯз лоақал 1 соат ё ним соати вақти худро ё 20 дақиқаи вақти худро ба мутолиаи як саҳифаи ками кам як саҳифаи ҳамин китоб агар бубахшанд мувофиқи фаҳмиши худашон ҳамин китобро бо дар назар дошти анамон доираи фаҳмиши муҳити оила баррасӣ намоянд, ин нур болои нур мешавад. сеюм ман фикр мекунам ки волидайн яъне падару модарон дар қалби фарзандонашон ба воситаи ташкил намудани ҳар гуна озмунҳои оилавӣ мутолиаи китоби тоҷикона дар муҳити оила роҳандозӣ кунанд. тез омад. бисёр хуб мешавад. бовар кунед. ман ёд дорам вақте ки мо дар синни мактаби будем дар муҳити оилаи мо ба воситаи харита падару мо озмун ташкил мекардам. ва имрӯз اون دانش‌هایی که وابسته به خریطه است پیدا کردیم هم در مکتب لازم شد و هم در دانشگاه. امروز من آموزگار هستم تا امروز برای من کار میآید. من گمان میکنم که اگر تشکیل کنیم همین کارا رو در محیط عائله و فایده کار است بعد به همین اقدام سرور دولت است این احترام به روحی گذشتگان خود است. ولی کتاب تاجیکان این روحی گذشتگان ماست، این سرنوشت ملت ماست. یعنی گذشته از این من گمان میکنم که والدین رو ضرور است که همه وقت با فرزندان خود تاکید کنند که ما امروز باید پیروی کنیم از قدم‌های سازنده گذشتگان. در قطار والدین نقش آموزگار بسیار نقش اساسی است. ما کادرها ما متخصصایی را می‌سازیم که امروز از اونها افتخار میکنیم، فردا از اونها افتخار میکنیم. در پس همون میزها ما مهندس‌ها و به اصطلاح انجینرهای را تربیت میکنیم که دولت میسازند، روح ملی و تفکر ملی را میسازند. و به همین خاطر معلم آموزگار با دانش بسیار پیشرفته جهانی خود، تفکر تاریخی و دارای خودشناسی ملی بلند خود باید نسل نو را از پس خود نه با تیغ و تبر نه با ضرب بلکه با سحری سخنی والا فرزندای ما را از پس خود ببرد به سوی نور.
ба сӯи саодат. яъне новобаста аз ихтисос ҳар як омӯзгор вазифадор аст ҳамеша бурӯз ки як вақти муайяни дарсии худро ҷудо кунад, ба хотири оне ки фарзандони мардумро, фарзандони худро, насли наврастро таъкид ба он кунад ки ба таърих дуруст муносибат кунанд, ба таърих дуруст муносибат кунанд ва самимӣ муносибат кунанд ва аз таърихи худ ифтихор дошта бошанд. али муҳаммад муродӣ бисёр хуб ба маврид мегӯянд ки то ба кай паҳлӯи ҳам аз ҳам ҷудо нотавон монанди ангушт бояд буд, дар ҷаҳони мушдорон мушт бояд буд, мушт бояд буд. сахт номар аст хасму ҳиллапарвар мезанад аз пушт ханҷар, ҳамдигарро пушт бояд буд, пушт бояд буд. яъне мо ҳамин мушт будан ва пушт буданро аз гузашти рӯзгор меомӯзем. зеро гузашти рӯзгори мо ки то имрӯз боқӣ монд, миллати мо бо фарҳанги пурғановаташ аз ҳисоби чӣ буд? Аз ҳисоби ҳамин мушт буданҳо, пушт буданҳо. ташаккури зиёд барои суҳбати самимӣ ва пурмуҳтаво. бинандагони гиромӣ, ёдовар мешавем ки суҳбате доштем бо Давлатшоҳ Маҳмудов, омӯзгори Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ. барномаи Оинаи тамаддун буд. манзури шумо дар ин ҷо суҳбати мо ба поён мерасад. саодатманду пирӯз бошед.